тамошобинони муҳтарам, бахши барномаи топ-10 дар канали Гол TG-ро пешниҳоди шумо мекунем. Мавзӯи имрӯзаи мо топ-10 намуди варзиши машҳури ҷаҳон аст. барномаи моро бо ҷойи даҳум оғоз мекунад варзиши намуди гольф. Тақрибан бо шумораи 600 миллион нафар мухлис, гольф сазовори ҷойи даҳум дар байни ҳама намудҳои варзиши расмӣ ба ҳисоб меравад. Варзиши намуди гольф дар ҷаҳон боз яке аз намудҳои сердаромадтарин ва бозии одамони бой ҳам ба шумор меравад. дар ҷойи нуҳум варзиши намуди регби бо 200 миллион нафар ҳаводорон ҷойгир аст. Регби асосан ба ду намуд ҷудо мешавад: регби лиг ва регби юнион. Ин бозӣ бисёртар дар Америкаи Ҷанубӣ, Зеландияи Нав, Австралия ва Аргентина машҳур аст. Аммо аҷибаш ҳамин аст, ки ватани регби Великобритания ба ҳисоб меравад. Шояд англичанон диданд, ки футбол созтар аст ва ин бозиро ба дигарон доданд. дар ҷойи ҳаштум тенниси рӯи миз бо 300 миллион нафар мухлис ҷойгир аст. ғайри ҳамаи ин бозии тенниси рӯи миз аз ҳама бозии баландсуръат ба ҳисоб меравад. ватани бозии тенниси рӯи миз США мебошад, вале дар Хитой аз рӯи машҳурият ҷойи дуюм мегирад. боз ман фикр мекардам аз куҷо 300 миллион нафар мухлис дорад. дар ҷойи ҳафтум хоккей ҷойгир аст. яке аз бозиҳои машҳуртарин ва миллии бисёри давлатҳои шимолӣ ба шумор меравад ва дорои миллионҳо мухлис аст. хоккей мешавад дар рӯи ях, дар рӯи газон ва аэрохоккей. ҳамин охиронашро ягон бор надидам. баскетбол сазовори ҷойи шашум дар барномаи имрӯзаи мо. баскетбол бозии дӯстдоштатарин байни ҷавонони Америка ба ҳисоб меравад. бо шумораи 500 миллион нафар мухлис, баскетбол яке аз сербюҷеттарин намуди варзиш ба ҳисоб меравад. мусобиқа ё худ лигаи олитарини баскетбол ин NBA ба ҳисоб меравад. дар ҷойи панҷуми топ-10 варзиши намуди бейсбол ҷойгир аст, ки дар 11 давлати рӯи дунё тақрибан 600 миллион нафар мухлисро ҷойгир аст. бозингарони намуди варзиши бейсбол аз ҳама бозингарони бойтарин ба ҳисоб мераванд. волейбол дар ҷойи чоруми спискаи имрӯзаи мо. дар тамоми дунё тақрибан 900 миллион нафар мухлис дошта ба якчанд намуд ҷудо мешавад. ин намуди варзиш дар бештар аз 100 давлати рӯи дунё машҳур аст. дар ҷойи сеюм тенниси калон ҷойгир аст. беш аз 1 миллиард мухлис, призҳои калонтарин ва аз рӯи гуфти аристократҳо яке аз зеботарин намуди варзиш ба ҳисоб меравад. аз ҳама титуловани теннисист Рафаэл Надал ба ҳисоб меравад ва яке аз зеботарин теннисистка Мария Шарапова аст. дар ҷойи дуюми барномаи имрӯзаи мо варзиши намуди крикет ҷойгир аст. крикет агар дар тамоми дунё ҳам паҳн нашуда бошад, дар давлатҳое ки машҳур аст соҳиби 3,5 миллиард мухлис мебошад. давлатҳое ки бештар крикет машҳур аст ин Покистон, Индия, Англия ва Австралия мебошад. дар ҷойи аввал ва сазовори ҷойи якум дар байни варзишҳо ин намуди футбол мебошад. қариб 4,5 миллиард мухлиси ашадӣ дар тамоми дунё. аз ҳама даромади калонтарин дар байни намудҳои варзиш, аз ҳама варзишгарони бойтарини дунё, аз ҳама варзиши намоишшаванда ба ҳисоб меравад. финали футболҳо ба монанди финали лигаи чемпионҳо, финали лигаи аврупо, финали чемпионати ҷаҳон, аврупо, осиё қариб то 80% аҳолии рӯи дунёро ба тамошои худ ҷалб мекунад. хайр, ба канали мо обуна шавед ва барномаи навбатии топро дар кадом мавзӯъ дидан мехоҳед дар комментарияҳо нависед.